эфир сар шид иншалло. امیدوارم که هموطنای عزیزم якта садо набошада. садо яъне як стакан гӯ ҳамватанои азиз як гуфтиам гапҳо ҳиммат кунен. ман камерара росттар кунам ки хушрӯ тома. ва алейкум ассалом. ана бародаро гуфтиам гапҳо ам чиликотон дар накуна. чиликотон ҳамин арчиликотон мубориза биҷиқенаш. агар садо паст баланд хашмгин гӯшхарош дилнишин набоша бигин. ана ҳози бародар сароси манаша суҳбати мо идаф ростӣ барои ма камера памероро рост кунам. охи бародар каҷ навия. суҳбати мо ростии даф ва ҳамватанои азиз дар бораи андозҳо барое ки мо ростӣ бигем бародар усмона падешка кардани ҳастам. мо гуфт ку кумитаи андозандоз ана ростӣ рост мегӯям. ҳамо падешка да гап мезанем ва бигем бо як чанд масъалаҳои дигарам ҳаст ва нуқтаҳое ки гуфтугӯ карда бигем ки мегзарем. ба ҳар ҳол масъалаи асосии мо дар бораи андозҳо меравад. яъне андозҳои тоҷикистон чанд намуд андоз ҳаст ва ин андозҳо дар оилаи Раҳмонов мераса ё ин ки боз чӯҷачҳои Раҳмонове ки калон шуда истоданд гӯем ки боз андоз дар кор мешавад. иншоалло дар ҳамин боро суҳбат мекунем. ана ва алейкум ассалом. ана дар ҳамин боро суҳбат мекунем дар бораи андозҳои тоҷикистон. барои ҳамо як кӯшиш кунен ҳамватанои азиз гуфти ҳам гапҳо ҳамо стрелка боло бирава баъд мо газа биҷиқем. охи ҳам қаме ҷиқимш боло нарафтиста стрелка. я стрелка бояд хел бихеза. баъд иншоалло ки худо хоҳа бигем ки мо гап мезанем. албатта ҳар дофе ки як чӯҷачаи Раҳмонов калон мешавад садборҳоира мегӯем, боз ҳам мегем, боз ҳам такрор мекунем. яъне барои ӯ як маблағи хуб лозим мешавад, каматам не. албатта ин маблағ бояд аз киссаи мант, яъне ба ном налог, ба ном андоз ситонида шавад то ин ки ӯ ба айши ишрати чӯҷаҳои Раҳмонов, авлодои Раҳмонов бирасад. сол то сол, рӯз то рӯз андозҳо боло шидан мегирад ва гуногун андозҳо ҳам биромадан мегирад. яке аз сабабҳош авлодои чӯҷаҳои Раҳмонов ҳам калон шуда истодааст. барои ҳамо андоз фикр мекунанд. андоз чӣ хел кунем, аз куҷо гирем. ва имрӯз омадан бигем ки аз блогер ё ки аз як инсоне ки аз дигар ҷо яъне даромад дорад, намедонам 100 сум боша, 200 сум, 500 сум фарқ надорад, ҳар суме боша, дуюмбора андозша мехоҳад Раҳмонов бигирад. андози дуюмборара боз мехоҳад Раҳмонов биситонад. агар ки шумо аз ҳар ҷо маблағ ба даст меёрен, пешакӣ андози ӯро ҳамо маблағтие уҷа гирифтагӣ аст аз шумо мегирад. дар Тоҷикистон чанд намуд андоз ҳаст. дар Тоҷикистон дута андоз аст. дар яктаи андоз, андози давлатӣ, 8 андози дигар дохил мешавад. 8 намуди андоз дар як андози дигар дохил мешавад. ва дар яктаи дигаш дута дохил мешавад. яъне дар дохили ду андоз 10 та андоз аст. дуташ дар якташ дохил мешавад ва 8 таи дигаш ба мувофиқи ҳамон қонун, қоида, конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон
8 андози дига андози давлатӣ яъне ҷумҳуриявӣ дохил мешавад дар якташ. албатта ба мо налогови хатроӣ мекуна, андозхатроӣ мекуна ва дигараш хатроӣ мекуна, сабабе ки мо воқеан ҳам ҳамун андозҳои худмона яъне назар намекунем мо аз чӣ бояд андоз битем, аз куҷо бояд андоз битем, яъне ки аз чӣ аст ки мо бояд натием андоз. яъне ин қонунҳо яъне ки аз мо дур ҳаст, мо ҷудо ҳастем аз ин қонунҳо. ким кайҳо талоқ шидагӣ рафтагием аз ҳамдигар ҷудо ҳастем, намебинем, яке сабабаш намехонем, яке сабабаш умуман дахолат намекунем. яъне ана ҳамира мегӯянд ки сиёсат аст, яъне сиёсат и ҳаққи ту аст, хондан, дахолат кардан, фаҳмидан. рӯзе ки тура як кас меоя мегӯяд ки ҷабиё ту ба ман андоз бите, ту бояд нахай гиребонаш биқапӣ. кадом андоз? ҳуҷҷатаи ҷаброр? ира мегӯянд сиёсат аст. гирифтани андоз ҳам сиёсат аст, доданаш ҳам сиёсат аст. хаб кунӣ дар боло сувор шидан бигира, баъд мегӯянд ки дар сиёсат ман дахолат намекунам. аксар ҷавонои мо агар ки пурсон кунӣ ки ҳамватани азиз яъне сиёсат аст, мегӯяд ки ман дар сиёсат дахолат намекунам, ман дар сиёсат дахолат намекунам. ҳамин чизи сиёсат аст ки ту андоз метӣ, андоз мегиранд, андоз мегирӣ. яъне ин чизе ки аст, ин автоматӣ бояд шумо дахолат кунед дар ин сиёсат. агар ки шумо дахолат накардем, инам хел меоя фардо мегӯям ба мара пул бите, аз ютубут кор кадай ту ба мара бите, ту аз фейсбук кор кадеси ту ба мара бите, ту намедонам аз нимечит кор кардеси ту ба мара пул бите. чаро имрӯз мехоҳанд аз фейсбукам, аз ютубам як бор як беақли вазири алоқаи дигаре дорем, қидаи раҳмонов бек сабур, гуфта буд ки чаро соҳиби фейсбук да мо андоз намеспорад, мо ӯро андоз мегирем. дар ҳамуҷа мардум ҳама навиштагӣ буданд ки яъне ки якта фейсбук не бекбу гӯӣ мекунем, баъд аз ӯ метавонӣ ки ту андоз биспорӣ ё андоз бигирӣ, ки мо истифода бурдем. дар ҳолати айни ҳамин ҳол овози ма баланду пасту ягон дилхарош нест? гӯшотон дар сахт нарасидиста? агар дар гӯшотон сахт расидиста бошад, бигем пасттар гап занам, барое ки камкам хеле ҳамин ғазабӣ шидагием дар болои бигем ин ҳайвонзодаҳо, ин беақлзодаҳо камтар ғазабӣ шидагием. ине ки мардумам камай 340 нафар бовар кунед, мо тамоми зиндагимона, тамоми ҳаётмона дар ҳамин байни алов мондагиемо аз ҳуқуқи шумо дифоъ дорем. мардуми азиз, аз ҳуқуқи шумо, аз ҳаққи шумо, ки мисол гирем он чизҳое ки шумо гуфта наметонед, он чизҳое ки дар дуруни шумо мондагӣ аст, имрӯз мо мегем амура. ҳадди ақал диромадан, гӯш кардан, ҷиқидан, ба якдигар роӣ кардан. бояд ин чизе боша ки ҳамватанои азиз, шумо на танҳо ҳаққи худтона дифоъ кардан, ман ростӣ гапа мегӯм, ки ҳаматона дар назар надорам, балки мардуми мо ҳаққи худшона гӯш кардан намехоҳад, дифоъ кардан усубеста, биромада гап зада, ту чӣ кор кардести, кадом андоз, кадом пул, аз куҷо, ку корхона. яъне ин чизҳоро ку як тараф мемонем гап задан. ҳатто ки инсоне ки аз ҳаққи ҳамватан дифоъ мекуна биромада, ҳамира гӯш кардан мардуми мо, бовар кунед, каме метарсанд, ё ки растаянӣ мегиранд, ё ки намехоҳанд гӯш кунанд, ё ки дилмонда шидагианд аз ҳамин ҳаёт, мегӯянд ки дар кор нест ҳамин ҳаёт дигар, аки чизе боша ҳамон худшон медонанд, ҳамун калонҳо. асосӣ як гапи хатои бузурги мо буд ки ҳамун калонҳо худшон медонанд, худшон ба ақланд, ҳамун калонҳо худшон ба ақланд, худшон медонанд. ин хатои бузурги миллат буд ки худшон медонанд, гуфта ҳаволаша партофтан ба гардани як ахмақи раққосаи бесаводи беақли, гуфти ҳамун гапа, як намедонам ҳарчи бугӯи кам аст, дар калаи ҳамон партофтан ки ӯ ба ақл асту худаш калон аст, медонад. иба хулас ана ин андозе ки бигем ки 8 намуд дар таҳти як пункт
пункти андоз дохил мешавад. Ин андозҳои ҷумҳуриявӣ аст, яъне давлатӣ. хуб мисол гирем, ту як бор миёрӣ савдо мекунӣ, як чиза мебарорӣ савдо мекунӣ, мефурӯшӣ, ё ки кор мекунӣ дар корхона, намедонам барқи тоҷикда кор мекунӣ, ҳар ҷое ки кор кунӣ, ҳар ҷое кор мекунӣ, яъне аз маошат, аз меҳнате ки ту аз ҳамуҷа маош мегирӣ, ту аз уҷа андоз месупорӣ. яъне ҳашт пункт дорад. ака шумо метавонед ки худтон андозҳои Тоҷикистон дохил шавед. ҳар яктат ҳамватани азиз, ман инра номбар карда нашинам, барои вақта зиёд сарф накунем, ира бигем ки бихонен, бибинен аз куҷо ва аз чиҳо андоз месупорад. ва андози дигаре бигем ки аз моликияте ки мисол мошиндорӣ ва раҳ, яъне ин чизое ки ҳаст ки ту истифода мебарӣ, моликияти давлата, ту аз инҷа метавонӣ ки ана боз андоз бисупорӣ дар инҷа. хуб, чаро домодҳои Раҳмонов, авлодҳои Раҳмонов, фарзандҳои Раҳмонов, намедонам ҷиянҳои Раҳмонов гуногун ширкат миллиону миллиард даромаду баромад доранд, имрӯз официально аз андоз озоданд, аз бурҷи гумрук озоданд. чаро чаро як блогер, намедонам, як бечора, як деҳхон, як картушка мекуна, як кор мекуна, даромадаш шояд солона ё ки моҳонаш агирем ё солонаш агар бигирем ки шояд солона 3 ё 4 ҳазор ё рава 5 ҳазор. болои боло гуфти ҳамун гапо, крайни гуфти ҳамун гапо, бигзара брава ҳамун границара 10 ҳазор солона даромад дорад доллар қати. ман фикр намекунам ки ира ҳамаи мардуми Тоҷикистон солона 10 ҳазор даромад дорад. дар 12 моҳ ба оиле ки Тоҷикистон бигирем 10 ҳазор доллар даромад карда намешавад. агар ки гарчанд дар берун бошӣ ё ки дар дигар ҷо, фикр кунам ки 4-5 ҳазор стандарт, яъне ки оилае ки тари 3 ҳазор 2 ҳазор то 4 то 5 ҳазор доллар моҳоӣ солона дар як сол обши оилара даходаш 5 ҳазор доллар ё 4 ҳазор 4,5 ҳазор 5 ҳазор ташкил мекунад. фарз кардем средни мегирем 5 ҳазор дар як сол. вақте ки як оилаи бечора ки тамоми падара писара бигем модар кор мекунанд, 5 ҳазор доллар солона даход доранд, ва андоз месупоранд ва бигем моҳона 500 миллион даромад дорад домоди Раҳмонов ё ки фарзанди Раҳмонов ё ки авлоди Раҳмонов ё чуҷои Раҳмонов официально айн алог озоданд. худи Раҳмонов дар Аврупо омада буд, ёд доред, тоҷирҳои Аврупоро таклиф карданд ба Тоҷикистон биё, андоз наспор, бурҷи гумрук наспор. чаро меоянд хориҷ, ширкатҳои хориҷа даъват мекунанд Тоҷикистон, шумо биёен андоз наспоре, кор кунед, андоз наспоре. мо ин таҷрибаро дорем. чаро ширкати хитоиҳо меоянд, дигар ширкатҳо миллионҳо даромад доранд, газ, бензин, яъне ки сӯзишворӣ, ҳамаи бизнесҳо дар дасти авлоди Раҳмонов, чуҷош дастанд, фарзандош, домодош. чаро то имрӯз официально аз налог, аз андоз озоданд? чаро як блогере ки намедонам 200-300 доллар, шояд ина фарз кардем моҳона, агар 300 доллар 400 доллар моҳона кор кард, чаро аз и ба кадом асос шумо андоз мегирем? дар ҳолати ин инсона пеш аз ун маблаға додан ба ин инсон гузарондан, ин ютуб мисли як ширкат аст. як ширкат, яъне реклама мегзаронӣ, реклама мекунӣ ва ғайра корҳо, яъне наворҳо, аз ҳамун дар дохили наворҳо рекламаҳо қабул мекунӣ. аз ҳамин реклама медодагии инсонҳо дар ширкати ютуб пул мегзаронанд, контракт мекунанд ва ӯ ютуб азбас ки дар байни наворҳои ту рекламаҳоро ки қабул мекунӣ, ба ту ва бигем сент какой-то ҳар як рекламада метиҳад. хуб, солона фарқ ё моҳона 300 доллар аз ту даромад шуд. албатта ютуб автоматӣ налоги худ ча мегирад? ӯ инсон оиле ки тозаша, яъне меҳнати
тозаи як блогер аст ба даст меомадагӣ ютуб дар уҷа налогша мегира биёен тагда якта раҳмонту ё эмомтубуй кунен мардум дар уҷа фаъолият кунанд аз уҷа шумо метавонед ки налог бигиред як блогери бечора наметавонад ки ҳаму ютуба налогша бута дар уҷа ютуб бигира налогша боқӣ мондаша раҳмонов бигира ба налог баҳона карда кадом налог ба кадом асос налог мегирем ина фарз кардем представит кунем як боец меравад дар як ҷо ширкат мекунад дар як ҷашн мезана мисол гирем пулш агар ҳаму $100,000 яъне дар ҳаму марраш истодагӣ боша мегира автоматик 30% пула налога ӯ давлат ҳамун давлате ки ҳамун кора кард ҳамунҷо ширкат кард ҳамунҷо ташкил шиду автоматик 28-30% пула то 40% я хелаш 50% мегиранд $50,000 метан агар 40 бигиранд $60,000 метан яъне ӯ мардак барои меҳнаташ дар ҳамунҷа налогша дод андоза дод гирифтан андози ӯра аз даромади ӯ андоза гирифтан ӯ 100,000 мегирифт аммо 40,000ша гардондан гирифтан андози ӯра гирифтан андози пула гирифтан и маблағи тоза дар дастшай меҳнати хидшай тоҷикистон меа раҳмонов мега ки $100,000 мо дар телевизор дидемат гонорарат $100,000 буд ту бояд налог мода биспорӣ и чӣ хел мешавад чӣ хел мефаҳме намира ҳоли имрӯз пага ҳамихел рафтан бигира ҳамун байцое ки дар хориҷ аз кишвар қарор доранд дигар ҷода бигем ки яъне меҳнат карда худошона таи калтаки шатада монда ҳамун маблаға ба даст мегирад раҳмонов дар уҷаку бояд чуҷои дигаш калон шавад даям налог мебандад яъне ту тоҷикӣ ту бояд налога дар раҳмонов биспорӣ дар уҷа чизе супоридӣ наспоридӣ ӯ проблемаи тай не ки ту ҳамун пуле ки раҳмонов шинавид $100,000 аст ту бояд ҳамун $100,000 дар тоҷикистон чӣ кор кунӣ налог биспорӣ барои раҳмонова налог бидӣ ана гуфти ҳамун гапо тамошо ва не тамошо дар ҷое ки раҳмонов корхона ташкил кунад раҳмонов охай тиҷоратҳои раҳмонов ҳамаи ҳамин тиҷоратҳои бузурге ки дар тоҷикистон аст ҳамаш авлод чай налог намеспоранд дигар инсон дар ҷои тиҷорат карда наметавонад бобаки занҷониро овардан кидатш карданд дигар тиҷораро овардан пулоша гирифтан миллионоша гирифтан тиҷорат мошин такси парк автобус ҳамаро гирифтан бобаки занҷониро бурдан дар верни смерт споридан имрӯз отказ кардастанд ки иҷа пул надора ҳечи надора мо уже хурдемш тамом пул и чӣ налог аст шумо хомӯш бестен болои сари шумо боз налог меояд 10 миллион аҳолӣ аст агар ҳамамона бигиранд як сомонӣ агар дар саромон моҳона налог банданд як сомонӣ барои раҳмонов як сомонӣ барои озода як сомонӣ барои тахмина як сомонӣ барои рустам як сомонӣ барои сомон як сомонӣ барои намедонам ҳасан як сомонӣ ҳусен як сомонӣ тоир як сомонӣ зоир як сомонӣ хуршед як сомонӣ бозор ҷамшед ҳасан намедонам таварали тешали арали авлодша ҷамъ кунем ҳар якшида як сомонӣ ҳисоб кунем агар мо ҳар як шаҳрванд бояд моҳона 80-100 сомон налог битем ки ё тақсим кунанд байни худшон 10 миллион сомона дар кисашон бизананд ҳар як таида бояд мо ақаллан як сомонӣ бояд битем таварали тешали арали шохиали белали лапоткали намедонам ҳамаи нами авлоди раҳмоновда бояд мо шумо ясмӣ битем моҳона 10 миллион сум ба рустама ҷамъ кунем ясмӣ 10 миллион ба эмомалира 10 миллион ба озодара 10 миллион ба намедонам домоди дигариша 10 миллион ба таваралиша 10 миллион ба аралиша 10 миллион ба қишқоралиша бояд мо яксими ҳар як кадомишда моҳона бояд битем бояд ҳадия калон шава бо ясм зиёдӣ мешава бояд калон шава боядаш таваллуд шава бо ясм зиёд мешава бо якта таваллуд шава бо ясм зиёд мешава худои накунад солона 5 та таваллуд шава бо 5 сум зиёд мешава и аст системаи раҳмонов ин системаи налоги раҳмонов аст ки
امروز یعنی انداز دیگر فکر کنم با فرزنداش کلان شدن دیگر از چه انداز یاسمی دیگر گرفتن شما نمیدونن دویدن با سر بلوگرها را ها شما یوتیوب دا کانال داری بیا اینجا انداز بسپار از درآمدت انداز بسپار از این ما حیرانم واقعا کو یا خیلی وقت میشینی فکر میکنی که کجا شده ایستادن پولو میلیون ها راه کار کردسته راه یک ماشین میروه 120 سومون 110 سومون تا دوشنبه را 70 سومون چند سومون میسپوره میروه میوید کم از با زیاد میلیون ها 1-4 کیلومتر راه شکتور کردگیان ترازو موندگی تاجیک و دیداری هموطن خودش مادرش از این منطقه به از این منطقه سفر کند به منطقه دیگر باید با رحمانوف 100 سومون 80 سومون در شات رحمانوف بگذرونه بعد رفته با مادر خودش دیدار بینی کنه اگر نتی راه نیست رفته نمیتونی در خوجند رس میمونی دوشنبه رفته نمیتونی چخل میره یک طرح های پلاکیه به تپل شبره اوچاد مرد خولاد مرد آمد مرد بابود مرد نیمت значение رفته سی راده باور کنین ما شاهد حال هستم خودتونم شاهد هستین ماشینا مردن آوارشیدن مردن هیچ کرد نگاش نکرد صاحباش بیچاره ها خودتون دیدین شاهد هستین صاحباش رفته مرده را کوفته یافته ماشین ده مرده را بر کده اومده استن پیش ترازو ده از مرده تاجیک پول طلب کردن ماشین گذشته است تا پلاناتی ماشین نمیگذاره خودتون همیده شاهد هستین فرق نداره تو مردی زنده ای اونا اونجا چاد مرد اوتاد مرد باباد مرد نزدیکت مرد گودکت مرد در خوجند باشی ماشین قطی بر اومدی برای بگوی که اونا اونجا مرا فرزندم یا که اوتا مردگی است یا اوچا مردگی است برم ندارم پول میگه که ما تر سر دادن نمیتونیم پول ابته بعد مرده یا چاد برم اساسگزار صلح وحدت های پیشوای ملت های غمخوری ملت های اما شرکت های خارج دعوت میکنن میگه بیاین نتنی چی میگه همین $2 پریموی دما بتین دیگه انداز پانداز نسپورین کار کردن بگیرین گمرک هم نسپورین تماجنی هم تا بگیرین ببرارین برین تاجیکستان دا چیزی هست چیزی محقوله بکنین تیلو میوین تنگا میوین همین فقط پولا بتین دما پولا هم کاغذ دما بتین بگیرین برین اینه است از سوادی رحمانوف اینه است عقل رحمانوف اینه است فرهنگ رحمانوف که امروز دمدمی نمو یگان نبیرش در پول در کار شدگیه انیق یگان نبیره 4 ساله یا 5 سالش در پول در کار شدگیه او هم باید سسایت یعنی میلیونر باشه از 5 سالگیش امروز میگه که ببندیم بلوگر را نالوگ ببندیم که از یوتیوب پول کار کردستن ای حیوان علی Dalbayobovich YouTube پیش از پول دادن نالوگ میگیره تمام او پول نالوگش سپریده شده دیگه در اینجا نالوگ گفتنی گپ نیست او مرده که تازه درآمد شه با کدام اساس تو از این نالوگ میگیری اساس چی است کدام اساس با کدام پونکتی نالوگت این نالوگ بگیم که توغری میگیره یعنی یکم پونکت تا 8 دولتی دولت دا کار میکنی نمیدونم و غیره کار بیزنس در دولت میکنی تجارت میکنی مول میکنی زمین میکنی کارتوشکا میکنی میفروشی 8 نمود انداز میشوه از این میتونی انداز بسپوری 8 نمود انداز 2 نمود دیگهش ماشین داری یعنی که مالکیت شخصی خودت است از این میتونی که انداز بسپوری و پدنالت ما اینه راستی ابدگیرم تاکده انداز بدوز هر کردمش که پولشون پریود میویا سراز بنویس که مهونه انداز چون یا بیچاره میروند در روسیه کار میکنن 5000 پتن میگیرن انداز میسپرن با تاجیکستان میان با رحمان انداز بسپرن برای رحمانوف نامش رحمان انداز کنین راگانی یا رحمان نالوگ بمونین یا نامی دیگه تاکده می 9 تا شوه می 8 تا نه 9 تا شوه در همین پونکت 8 تا قرار داره 9 تاش کنین رحمان نالوگش کنین تمام بروا چی نالوگ میسپوری رحمان نالوگ میسپوری اولاد رحمانوف دا نالوگ میسپوری
ё ки ном навасаша монен кадомишда пул дар кора кадом набира раҳмонов дози пул дар кор шуда занишда пул дар кор шуда бимоненш озода дай озода налогиш бинависен на азизамон налогиш бинависен рустам налогиш бинависен сомон налогиш бинависен номиш бимонен бигирин марҳамат чӣ хели налогаӣ ба кадом амо 8 пункти налоги даромади инсон хов мекунад дар ҳолате ки о намардак аз дигар ҷо меҳнат кардааст 4 танга кор кардааст налогша дар ҳамуҷа супоридагӣ аст мардак тоза пулша гирифтагӣ аст чӣ хел налог биспора як ина ҷавони бечора мисол ҷавонои мо меояд россия моҳона 5000 патент 5000 налог меспоранд и хато аст ӯ кор мекуна намекуна налог меспоранд 5000 ҳар моҳ бечора меспоранд а шумо дар тоҷикистон бо ӯ баргашт бо аз пулиш налог бигиред бигиренш марҳамат кунед бибанденш и чӣ хел туғрӣ мегирад дар ҳолате ки бечора дар иҷа налог бута дата налог бута намедонам бовар кунед ку ҳамин ақли инсон намегира ҳамин инсон коре мекунанд ҳамин далбаёбо уна як далбаёби дигаш мега ки раиси калони фейсбук нест мега кия мега чӣ ба мода налог намета ва ин далбаёбо ку намедонам ин налога чӣ мефаҳманд аслан ҳамиёро як бор ягон журналист савол бута ки ҳамин инсона ҳамин налог гуфта шумо чира мефаҳмед аслан ҳамин мафҳуми налога шумо бигӯед чӣ аст ҳамин чӣ гап аст ҳамин налог чӣ хел ситонида шава аст чӣ ман налог меспорам дар ҳамин давлат ман налог меспорам даромад дорам дар налоги ман медицинаи ман бесплатна аст яъне медицински страховка дорам агар касал шавам намедонам як чӣ шава медицински страховка дорам автоматӣ лечениyaи ман бепул аст дар ҳолате ки ман налог метам аз даромадам ман аз ҳамин давлат кор мекунам даромад мегирам ман аз даромадам налог меспорам барои он ки ман налог биспорам давлат ба мара шароит ва ҷои кор муайё кардагӣ аст барои ӯ давлат мега ки ман ина шароит ина ҷои кор ина биё ай даромадат мада налог биспор ман фоиз налог меспорам дару страховка медицинаи ман дохил мешавад дару дар ҳолате ки агар ба ҳар ҳоле ки агар ман корам гум кардам то пайдо кардани кори мара моҳона дама ҳамчун инсони бекор $300 хӯроки мара яъне обеспечиват мекунад мета аз ҳисоби налогҳои додагии ман ба ман бо бармегардонам яъне ман страховка дорам ҳозир агар полни кора партон бепарво болои диванда хоб мерам пӯчама дроз карда $300 моҳона давлат дама дар картам мегзарона ман мехӯрам хоб мерам барои як хӯрдани худам бошад қарзи свет мешавам қарзи газ мешавам қарзи намедонам коммуналӣ мешавам дода наметавонам барое ки бекорам автоматӣ ай налогҳои додаҳои ман давлат меспораш ёра минус мекунад қарзои ман инайра меган налог аст инайра меган ки налог меспорӣ ту ва медонӣ ти барои чӣ супорида истодаӣ барои кӣ супорида истодаӣ ту налога ман дар ҳолати пенсия биромадам аки ман то пенсияра иҷа истодан нестам ман ҳолатша мегӯям дар договорҳои ман навиштагӣ аст ман дар ҳолати пенсия биромадам дар ҳамиҷа минимални агар ки пенсияи камтарин қатъи бибиром $500 қатъи мебиром агар максималне бирава ё ки миёна бирава ай $1000 $1200 $1300 моҳона ман пенсия мебирам яъне дар договорҳои налог омадагӣ аст ҳамаи ҳамин чиз яъне ки ҳамн зус меган дар иҷа зус омадагӣ яъне ман пенсия мебирам ай рӯзе ки ман пенсия биромадам ки барое ки ман дар иҷа кор кардам ҷавонимда споридагим налогҳоро ҳама 100% омадагӣ аст автоматӣ внутренний шаҳр транспорт автобус троллейбус трамвай метро ҳамаш барои ман унамо картам қатъи бепул мешавад барое ки ман уже налогҳои иёра ҳамаша споридагӣ яъне додагӣ пули мара давлат мегира ҳамчун як касса бигем дар вақти пирии ман бо баргардонда мара камкам дода кармит карда нигоҳ мекунад автоматӣ тамоми транспортҳо
бигем дохилӣ беғарзи ҳамун самолёту такси яъне ки транспортҳои общественни транспортҳо метро трамвай ҳамаи ё барои ман чӣ мешавад бепул. барои чӣ? Барое ки ман налог супоридагием и давлатда. Ман кор кардагием 10 сол 15 сол 20 сол фарқ надорад чанд сол кор кардагӣ ҳамун кор стажи корита нигоҳ карда бата бигем ки оқибат бармегардад. Инайра мегӯян налог аст. Аммо ин налоги Раҳмонов и ҳичша намефаҳмӣ, ягон чӣ намефаҳмӣ, куҷо рафта истодааст ин пулита, чӣ шида истодааст. ямр давлат қарздор, Раҳмонов қарздор, ямр тамоми давлат гадоӣ меравад, плюс айболош бо мардум светотона фурӯхта истодааст, миллион долларда свето фурӯхта шида истодааст. намедонам охи тамоми ресурси давлати Тоҷикистони мо то раҳомона плакикадагӣ гирифта истодааст. бо плюс давлати мо миллиард қарз дар омада рафтагӣ аст. чӣ кор кардестани пула намедонем. куҷо сарф карда истодани пул, куҷо шида истодааст. бо плюс бо налог придумад мекунад дар сари мо бутӣ ту блогере налог бутӣ ту намедонам. артистора налог бастанд, санъаткорора налог бастанд, актёрора налог бастанд. осто омадан дидан ки ин налого намешавад ку ӯ налог алоҳида шид монд санъаткорода бечораи санъаткорда ӯ налог як тараф шид. бо аз сари ҳар як тӯй рафтагид бо алоҳида налог меспоред. ин чӣ налог аст аслан? чӣ налог аст? артист налог меспора официална моҳона аст чиш плюс ҳар тӯй мерава бо налог меспора. яъне ҳар санъаткори мо дар як ҷо кор мекунад, дар як соҳаи фарҳангӣ дар як ҷои дигар кор мекунад. ҳам хелас официална даромад дорад ва официална даромадаш ҳамшо налогҳои ҳамаш намуди давлатӣ яъне ҷумҳуриявӣ аз ӯ бигем ки налог меспорад. налог дора ӯ санъаткор налогша додеста яъне аз даромадаш. аз оне ки бо тӯй мерава аз ӯ бо алоҳида налог меспорад. мера ҷамоатда тӯя запис мекунӣ ҳамун участкаи ҳам территорияда ман тӯй дорам фалон санъаткор нарх навош ҳамашуҷа бо ту бояд аюҷа бо пул будӣ. ман намефаҳмам ростӣ дӯстои азиз ин ғорат аст дар ҳаққи шумо, ин таҷовуз аст. бовар кунед таҷовуз дар тамоми ин павароти миллат аст. дар тамоми паварот таҷовуз аст, ғорат аст. инами бовар ки дастҳои инами ҳар як фарзанди Раҳмонов калон шидан мегира як налоги дига придумад. ҳар як гулак бар оилаи Раҳмонов ба дунё меоя як налоги дига ба сари шумо придумад мекунанд барое ки 10 миллион як сомонӣ бояд ҷамъ шавад. 10 миллион сомонӣ як моҳда бояд ба ҳамун нав таваллуд шидагида дар шотш бигзарад. ине аст налогҳои Раҳмонов. инайра мегӯянд налогҳои Раҳмонов. рост мега ҳамун Усмон 100% рост мега. ман барои чӣ мегӯям? барое ки ман Усмона ростӣ тамошо мекунам. мардакборӣ тамошо мекунам. ман Усмона аз санъаткорои Тоҷикистон ҳамун санъаткорое ки имрӯз хидошона ҳаҷмнигор мегирад ку ман 1 миллион баробар Усмона боло мемонам. Усмон рождённый актёр аст. рождённый таваллуд шидагӣ. барои чӣ боло мемонам? сабаб дорад. барои он ки Усмон гап мезана фанг намекунад. гапи тоҷикиша озод чӣ хеле ки гап мезана ҳамқай ки хича камкам ҳаҷвӣ карда хеле гап мезана. на ин ки дар телевизиони ин Усмона бояд дар телевизион мони хуб аст. мебинӣ дар телевизиони Тоҷикистон меброянд тоқира иҷаша дрондагӣ ҷиқидагӣ дастошона хеле хеле карда бо худшона дар замин партофта ғалтида якдигараша тела чӣ гуфта истодааст ку намефаҳмӣ маноша. ӯ ба ном фарҳанг ва маданият хондагӣ аст. найтари маданият овара ӯ чӣ маданият аст? представит кунед Абуалӣ Мисино рӯдакӣ нависандаи мо шоир маданият шамтари боша агар чӣ тасаввур мекунед шумо? ояндаи ёра меган устодои санъат буданд. ана ки устода бибин аз ҳамихели дида Усмон 1 миллион баробар болотар буд. 1 миллион баробар ҳадди ақал ку дар гапзаниш яъне ки
фан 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 накарда хишру ҳамин хел бигем а бача ҳам чӣ кор кардӣ ҷоши дарида наата яъне ки хишру гап мезад фаҳмо буд гапаш ман санъаткорое ки ҳамин ҳаҷвора ман ҳамаш тамошо мекунам ман намегӯм тамошо намекунам ман ҳар рӯз тамошо мекунам ҳар рӯз медурам ку як лавку биромадагиёша мебинем чӣ шида истодааст ин ватани мо барои ман муҳим аст чӣ шида истодааст ватан намефаҳмам гапша чӣ гуфтеста чӣ мега ку ҳичша намефаҳмӣ чӣ гуфта истодааст ӯ раҳгардӣ тари чона намедонам миёна кус кардагӣ ҳамин санъат аст аз ӯ дида усмон санъаткор буд аз ӯ дида усмон санъаткор буд усмон санъаткор ряждони актёр таваллуд шидагӣ буд аз ин дида хубтар буд саҳначаҳошам самостоятельно аз ин маданияти фарҳанг халоскардагиҳо хубтар буд ман барои ин имрӯз воқеанам мегӯм ки бале усмон аз ҷиҳати санъат хуб буд яъне ки ҳадиақал буд аз ин ёда хубтар буд аз ин актёрҳои мода ки дар тоҷикистон ҳастанд имрӯз ба номи актёру санъаткор ҳастанд аз ин ёда усмон хубтар буд дар хубӣ агар бигирем сравнивать кунем аз ин ёда усмон хубтар буд ва дар ҳолате ки налога гап зад андоза гап зад ки мисол аз ӯ инсон талаб дорам ман ҳамчу бигем ки дифоъ аз ҳуқуқи ҳар як шаҳрванд мекунам имрӯз ман дифоъ мекунам аз ҳуқуқи усмон ё ки дигар блогерҳое ки имрӯз зери анаҳамӣ уже қарор доранд уже дар болои сари ё списка накардагианд ки ту налога месупорӣ ҳамчуноне ки як чандин сол пеш дар хориҷ Москва ва дар дигар ҷо списка карда ки тиҷорат дора ки савдо мекуна ки дар киҷо чӣ дивизиони дора камтараки дорандаоша марди короша не рафта дар болошон дар гӯшошон часпонда налога омадагиянд ки моҳона ин ҳамин эпидемияе ки шид ҳамун хайрҳое ки шидан аз Тоҷикистон ҷиқиданшон уҷабидаги бизнесменҳо додан ва ӯо гирифтан якчанд блогер гуфти ҳамун бародар Шобиддин Бадалов блогеро хайркунира сар кардан аз ӯ пулҳо гирифта картошка пиёз харидан и буд ҷиқиданаш аз ӯ боло ҷиқиданаш гуфтан бите пула додан хай намедонам чанд қа 500,000 додан 1 миллион додан иё пул рафтан харид кардан бурда дар мардуми тоҷик тақсим кардан додан ба ном блогеро фаҳмидем охир хайр саховат кардан рафта дар тоҷик 2 килои пиёз 4 килои картошка апазихнаша мо ҳамиҷа ҳастем оли бо хабарат мегирем оли иша хурдан биги тамом шид бо телефон ки зораки бо меоемат пешат бо ягон чӣ меёрем яъне ки ин ҳеҷ чизо буд уже аз уҷа бастана сар карда будан омадан ҳозир бигем ки уже блогерора ҷиқида истодан фардо ҳар як инсоне ки чорни кор мекунӣ дар Россия кори бигем смент мешурӣ азоб мекашӣ бели кор мекунӣ фардо шуморо налог мебанда ин налог фардо ба сари шуморо меояд яъне ки ту дар Тоҷикистон бояд бисупорӣ налог боз як налоги дига пайдо мекунанд намедонам ба номи нагор набераш фардо аз шумо мегиранд ин чизоро дар ҳолате ки даромади шумо аз дигар давлат аст ва дар ҳамун давлат ки шумо фаъолият мекунед шумо ҳамунҷа налогша месупоред шумо ҳаққи тозатон мегиред боз бо налогтон мебанданд яъне налог яъне андоз зиёд шидан мегирад гуфти ҳамун усмон ки андоз неву дигар андоз шидан мегирад ҳамин андоз рафтан мегирад дигар анамта дигар боло рафтан мегирад андозотон ҳар сол метавонанд якчанд андози дигар ба сари шуморо придумат кунанд бизананд дар саротону пула ҷамъ кардан бигиранд хулас андоз сабабаш зиёдшавии оилаи Раҳмонова нишон медиҳад ҳамин то чанд андоз боло рафтан гирифт шумо бидонед ки дар оилаи Раҳмонов бо тифл таваллуд шидестаед ягонта дигар таваллуд шидестаед ҳамин ҳар боре ки андозатон зиёд мешавад шумо ҳаминро бидонед ки оилаи Раҳмоновда ягонта зиёдӣ бо таваллуд шид ҳар дофи ки андоз ҳозир ҳамин ютубода ки андоз ба сеза блогерода бидонед ки аниқ Рустам фарзанддор шидагӣ аст
ё ки аниқуна озода духтарша шудод ку ҳамун фарзанддор шид. беғарз аз ҳами дигар чизи дигар нест. яъне иё дастаташна долияша дора, бояд ҳамиёя иё намехоҳанд долияра дилит кунанд, айхичон бутан, бояд андоз дар сари мардум мезананд, гирифтан мегиранд, бо долияи ура пур мекунанд. хулас дӯстои азизам, ин буд қиссаи андоз гуфти ҳамо андозои ҳамо ҳукумат. барои ҳамо ҳаматон ман хоҳиш дорам, ҳамватанои азизам, яъне ана ҳамӣ аст ки дар сиёсат дахолат кардан, донистани ҳуқуқи худат, донистани чанд намуд андозҳои Тоҷикистон, чӣ политика дорад Тоҷикистон, ана бигем ки чӣ тиҷорат дорад, чӣ даромаду чӣ баромад дорад, бояд ира ҳамаи мо шумо бидонем. вақти ира донистӣ мега ки шумо бидонедам хитона ба нодонӣ нагирем ки ман намедонам, бидонем. анами сиёсат ҳамӣ аст, яъне донистани андозҳо, донистани бигем ки намедонам даромаду баромад, буҷаи давлат ва ғайраҳо, донистани ҳамӣ ин сиёсат аст. сиёсат ин истифо Раҳмонов гуфтан нест. вақте ки шумо ҳамаи ҳамира бидонед, вақти дари шуморо омад тиқтиқ кард, талаб кард як чиз, шумо ба ҳуҷҷату далели қонуни Тоҷикистон пашол нафӣ кунен, ура ай пешотон туф карда дар кунуш яшата зада дафт кунен, унаво сиёсат аст, унамо дахолат ба сиёсат аст. донистани ҳуқуқи худат дахолат ба сиёсат аст. шумо намедонам чӣ тасаввур доред дахолат ба сиёсат аст. ман дар сиёсат дахолат намекунам. ин тасаввур чӣ аст аслан дар сари шумо мегарда? ман ира ки гуфти ҳам гапо гуфта наметавонам шумо. аммо аз нигоҳи ман дар сиёсат дахолат кардан, донистани ҳуқуқ ва бигем қонунҳои ҷумҳурӣ ки худат зиндагӣ мекунӣ, ватани худат, ва аз он ҷумла ҳимоя кардани ӯ ки на инсон як инсони дига биёяд ба сари тира гуногун бигем придумат кунаву пулта бигираву чиста бигираву намедонам зиндонат куна. аксар ҷавонои мо ҳам зиндон мешаванд. яке аз сабабаш надонистани ҳуқуқҳои худаш. бибинед ҳамин рӯзам як навор дидиста будам, дар банк омадааст, кадом як чира пур кардаги аст, мега қабул намекунам, мега ту коргар ҳастӣ, яъне ту бояд ира қабул кунӣ. ришениш чӣ меброя, ман ришениша нагуфтистам. коргар шиштагӣ мега ки ман медонам намешава, и биги бира, фарқ надора, медони ту намедони, проблемаита, ту қабул кун документа. баъд аз ӯ ришени аз уҷа аз ту болотар чӣ ришени бибро, гап дар сари ҳамин меояд. мега иҷаби ё ту намефаҳмӣ, айҷош мехеза як коргари банк тарафи миҷозон айси биромада биқаӣ карда, мега иҷаб ё айдистиш меқапа берум ровардиса, мега ту намефаҳмӣ гапи мара. яъне ин чизе ҳаст ки қонуни Тоҷикистон ира иҷозат намедиҳад як инсон дар болои сари як инсон бигем ай дасташ биқапа, биқагӣ куна, зурӣ куна, ё ки милисаҳое ки вақтҳои охир наворош аст чандта хитон мебинед, биқагишона, зуришона, ҷаби ё мепаронам, чӣ коре хоҳам мекунам. яъне ин чизе ҳаст ки ана ҳамин ҳуқуқҳоро шумо бидонед ки ҳамин милиса ин инсон ходими шумо аст, ҳуқуқ надора барои шумо хеле гап задан. қонуни милиса чӣ аст? милиса бояд ай кадом қонун ҳаракат кунад? яъне чӣ кор бояд кунад? чӣ действия бояд дошта бошад? иёра донистан, яъне дахолат ё ки донистани ҳуқуқ ва сиёсати давлати худ аст. ман дар сиёсат дахолат намекунам гуфтаги инсон бовар кунед бисёр хатои бузург мекунад, бисёр хатои бузург мекунад ки дар ҳолати худаш намедонад дар давлати худаш чӣ гап шида истодааст. фардо метавонад бояд налоги дига придумат мекунад, фардо як тӯҳмати дига мекунад, фардо як чизи дига гирифта истодааст. дар анами чиқрӣ омада задагӣ монам. яке аз сабабаш ки мо аз ин чизо дур будем, нахондем, интересоват накардем. дар ҳолате ки як налоги дига биромад, мо ӯро тафтиш накардем, мо ӯро пурсиш накардем ки чӣ ҳастӣ аслан худаш, аз куҷо гирифтӣ, барои ки, барои чӣ. яъне иёро мо накардем. яке аз сабабаш ҳамин буд ки дар болои сари мо
золим реша давонд. Зулм реша давонд дар мо, сабабаш ин ҳамин буд. яъне падарои мо, акои мо аз мо калонтаро, аз мо пештаро дур буданд. имрӯз ма таклиф мекунам ё ки бигем призыват мекунам тамоми ҳамватани азизам, дур нара аз ин чиз, наздик ша, интересоват ки биков, то ки фардо ба сари тира боз тику майли яки шояд бимбри бира, ҳеҷ гап надорад. не ки фарзандот фардо тай анами зулм, яъне боз ҳам решаш зиёдтар мешавад. гуфта истодам ку таваллуд чӣ дестан авлодош, фардо ӯ кӯдакоеш ки ози имсол соли дига мехонанд буд мекунанд студента, ҳоле меояд тоҷикистон, ӯ девона нашидам бираванд дар як ҷо раиси қишлоқ кор кунанд ё раиси як деҳа кор кунанд ё раиси ягон район кор кунанд, ӯ министр мешаванд ҳамаш. бозам дар тоҷикистон чандта дига министерства придумат кардан дар кор аст, ёфтан дар кор аст мисли ҳамин налогҳо, то ки наберои Раҳмонов министр шавад. ӯ проблема дар куҷо аст? яъне ин зулм дар болои сари мардум реша партофта рафта истодааст, полни мардум ҳамта ҷиқида гирифта истодааст. барои ҳама ҳамватонои аз ман таклиф мекардам аз ҳаматон аз ин чизо дур намонед, бибинен, бихонен, налог зиёдтӣ мешавад, талаб кунем барои чӣ, куҷо шид, ин пул куҷо шид. ҳатто ки налоги додагита бовар кунед дар ҳамин давлат, ман налоги супоридагим ку контрол мекунам, телефоном қатъи ҳамин налоги ма куҷо рафта истодааст, кадом буҷада рафта истодааст, дар куҷо сарф шида истодааст. ин ҳамин давлат отчёт меспора барот, яъне телефонда смсош меояд, фалон пул налог фалон, аз фалон иқа пул ҷамъ шидаги аст, иҷа сарф шид, уҷа сарф шид. ҳамин давлат дар пеши мардум ку ошкор отчёт дода меистад. дар тоҷикистон ҳатто ки чихтон шунавидем, дар як баромадаш биромад Раҳмонов открита гуфт ки мо дар пеши халқ отчёт наметем, мо чӣ кор кардастем. чӣ отчётот бута? бага ки сума сомон хурд, Рустам хурд, Озода хурд, Тахмина хурд, Парвина хурд сума? чӣ отчёт бута? ё ки намедонам як ҷо рафтем, як инсоне ки камтарак тиҷор мекунад, як муваффақтар аст, кашидем ай гӯшаш тарс ваҳм қатъӣ овардем, я мактаба сохт ё я дом сохт, мо рафтем ленташа биридем, асосгузори сулҳу ваҳдат ба ташаббусу пешвову ҳамаи намедонам омадем биридем лентара, биги бача ки ина ба ташаббусуш дом шид ё ки я мактаб шид. ҳамин аз пули буҷаи давлат налоге ки ҷамъ мешавад, як тина дар як мактаб сарф шидагӣ, як тина дар як бино сарф шидагӣ, ягон тин дар ягон ҷо сарф шидагӣ нест. ҳамаш сарфи Озодаву Тахминаву Парвинаву Рухшонаву намедонам Аррав Тешаву Таваралию Шохиалӣ Белалӣ Кетманалӣ ҳама ина меояд дар расход шидагӣ. ва як қисми як гурӯҳи дигаре ки беақл дар гирди Раҳмонов барои пул худша фурӯхта омада тоҷиконро мекиша ки ба ном Ахранаву ба ном муҳофиз истодагӣ ҳаст, ба ном моро ойлик метавад ки шумо моро ҳимоя кунед ки мардум як рӯз нахеза биёянд ба қапамон ягон кори безеб мо кунанд. ин ҳаминҷа пуло расход мешавад. айш, ишрат, кайф, сафо, вертолёт, самолёт суворшавӣ, Рустамам ягон ҷо парвоз кунад, самолёта парвоз мекунонад. ана баъд барои тоҷик мега ки мо як тараф холӣ мерем, як тараф барои ҳамо пули ду тараф билета мегирем. ай шумо як бора самолёт холӣ меравад, пули билета бояд ма битам ки ай Тоҷикистон самолёт холӣ омадааст, ба ма айҷа сувор мешавам, бояд ма ду баробар пул битам, гӯё ки ма ай Тоҷикистон омадам бо баргашта рафтестам. яъне ки мегӯям ку нахӯрдаги самбуса да платит када, ту самолёта сувор нашидай, самолёт холӣ омадай, ту бояд ӯро платит кунӣ. представит мекунед? ана ки ақла. ана инами ӯ рӯз як дӯсти ма аз ҳаминҷа равон кардам, аз ҷа равон кардам аз Полша Берлин, аз Берлин кадом як давлати дига пересадка уҷа, аз уҷа Покистон, то Покистон меравад. 1500 злоти, 1500 злоти, 400 злотиш $100 шава, агар 800 злотиш $200 мешава, ана 800 1600 злоти $400 мешава. яъне
камтар аз $400 камтар 380 300 чанд доллар сета чорта пересадка дора мешина сета дора ба фикрам айҷа берлин аз берлин бояд давлати дига да мешина намедонам толи қазоқистон толи истанбул боша намедонам аз уҷа рост парвоз то покистон $380 мешавад $100 $25 мешавад $375 $375 аз ҳамиҷа то покистона кӯлаги парвозша машрутиш автоматик дар телефони шумо дидем 8000 километр парвоз мекунад 8000 километр ба ҳаво парвоз дора $375 ташкил мекунад маблағаш тоҷикистони мо аз москва 3000 чанд километр аст 4000 парвоз намекунад мо имрӯз $1000 метиҳем $800 метиҳем $70000 $60000 $55000 яъне таи $1000 пул метиҳем ба 4000 километр парвоз аммо 8000 километр парвозда мардак $375 пул додаги аст баҳонаи тоҷикистон чи аст самолёт айс холӣ мерава холӣ бия пулша бояд ма битам ма свор нашидаги самолёта чӣ хел пул битам пулша бояд ма битам двойной инаме хеле бигем беақл нам хеле далбаёб нам хеле ҳайвон правител дар болои сари мо шумо аст ки намедонанд ҳалли масъаларо ёфта наметавонанд ҳар чӣ ки омад дар калаи мардум мезананд ай дасти мардум мекашанд мегиранд аз ин дигар беш нест ҳатто ки баҳс карда наметавонанд суҳбат карда наметавонанд мегрезанд хуб дӯстои азизам худони габони ҳар як таймо шумо қазоват фикр адолат дар дасти шумоаст худтон фикр кунед худтон қазоват кунед оё мо дахолат кунем дар сиёсат мо бомӯзем налога мо бомӯзем сиёсатмона мо бомӯзем мо дахолат кунем ё ки накунем худтон дига қазоват кунед падарои мо дахолат накард имрӯз ҳоли мо мардикориву дарбадариву дар кӯча мурдану дар лавои сарҳаду дар дигар ҷоҳо мондану бесоҳиб мондану додувой имрӯз модарои мо кадом азобда худомон кадом азобдаем сабабаш ки падарои мо дахолат накард имрӯз мову ту дахолат намекунем фардо фарзандат аз инам бадтар мешавад сабабаш ки гуфтум ки авлоди раҳмонов зиёд мешавад дига фикр кунам ҳамиҷа ҳамватанои азизам бисёре бад нагум барое ки ман пештар биромадани будам аз ҳаматон дар охир ман манзарат мехоҳам ҳамватани азизам барое ки як ҷо рафта будам дар раҳ дар пробка мондам бояд соати 5:00 ма баромад мекардам аммо дар пробка мондам дигар барф галалёт тез ҳаракат карда намешавад мутаассифона каме рашото бигем ки хато шид барои ҳамо ним соат дер кардем барои ним соат дер мон аз ҳаматон бахшиш ҳамватанои азизам ана шумо боз канали ма ҳаст метавонед ки дар канали ма дохил шавен ба ном ходими халқ аст наворо аст якчанд наворои муқоисавӣ дорем якта наворои муқоисае ки руфтани раҳи тоҷикистон ва руфтани раҳи аврупо чӣ хел мерӯянд яъне техника ё ки уҷа модарои мо имрӯз дар ханагӣ барф мерӯянд яъне як наворои муқоисавӣ ҳаст зиндагӣ чаро модари як и давлатҳо зано истироҳат оддиқ шуба палто мошин модари мо лапотка дар дасташ боз навори дигар тайёр шуда истодааст наворе ки дар бораи кӯдакои аврупо ба чӣ корубор машғуланд дар зимистон ва кӯдакои тоҷикистон ба чӣ корубор машғуланд албатта ки навор ҳаст тайёр шуда истодааст шумо метавонед обуна шавен лайкамонед падилит кунед 1000 нафар шиден канали маро мекушоя анам хел эфир дар канал ва дигар барномаҳо муқоиса ман бисёр чизора заминора коридан ва намедонам ҳосили тоҷикистон зиндагӣ то налог то ҳамаи чи пенсия ҳамаира муқоиса мекунем навор мекунам яъне аз тоҷикистона мегирем аз и давлата мегирем сабаб дар чи аст ки мо дар азобем сабаб дар чи аст ки ино дари роҳатанд яъне ки ҳамин чизоро наворои муқоисавӣ карда истодам навори раҳрӯбӣ биромадагӣ аст навори кӯдако
имрӯз пагah тайёр мешава, меброя. чӣ хел кӯдакҳои ё ба чӣ либос, ба чӣ хел истироҳатҳо машғул ҳастанд ва дар ана ҳамин хел хунукӣ фарзандои мо ба чӣ кор машғул ҳастанд. албатта ин наворо дар канали Ходими Халқ меброя. кадоме ки обуна нашидааст, обуна шавен, лайк падилид ба дигарҳо. мо мушкилии шуморо мегем, шумо ҳадиақал гӯш карда битонед. ҳал карда наметонед, мо кӯшиш мекунем ки ҳал кунем ҳамин мушкилие ки дар сари мардум ва ватани мо омадагиаст. шумо кӯшиш кунед, гӯш кунед, бибинед то куҷо ҳаст. шояд рӯзе виҷдони шумо бедор шавад. вақти тифли аврупоро мебинӣ ки дар ин хел истироҳат, бозӣ дар кӯҳ, кӯҳистон, лижабозӣ ва ҷойҳои санаторияҳои лижавӣ ва дамгирӣ ва истироҳатҳо вақте мебинед ва кӯдаки худтонро мебинед, тоҷик мегӯед ки ҳамн кӯдакам номаш тоҷик аст, миллаташ дар гарданаш яшик, пахтақанд кучода ях кардагӣ сипсир, дар бозорҳо салафана ароба кашида гаштааст. ҳамаи ана ҳамин дар номуси ма ва ту вобастагӣ дорад. чӣ қадар мо баномус бошем, он қадар зиндагӣ наму кӯдак хуб мешавад. ман аз номи анаму кӯдак мегӯям ки калонои мо беномусанд. яъне ки аз номи ҳамун кӯдак мегӯям. дар ҳамон аҳвол задани кӯдак сабабаш ки мо ута беномусем. агар мо ута номус бошем, ғайрат дошта бошем, нахеле шуҷоат кунем, ҳеҷ вақт кӯдаки мо рафта дар гарданаш яшик кучада пахтақанд намефурӯшад ё дар бозор ароба намекашад. кӯдакҳои мо таваллуд мешаванд, автоматӣ мардак таваллуд мешаванд, даври кӯдакиро намебинанд. чӣ ҳаст дар кӯдакӣ? бозии кӯдакӣ чӣ ҳаст? гашти кӯдакӣ чӣ ҳаст? хӯроки кӯдакӣ чӣ ҳаст? хоби кӯдакӣ чӣ ҳаст? ин чиза кӯдакҳои мо намебинанд. автоматӣ рӯзғор дар гардан таваллуд мешавад. ӯ бояд биравая чӣ фурӯшад? падар модар, яъне ки мо утувори ки мо сиёсата дахолат намекунем, беномуси ҳамаи шиштагиёра, унаму кӯдак 4 танга кор кунад, бихронам нигоҳбин кунад. вой бар ҳоли мо ва тувори мард. куҷост номус? номуста бедор кун ватани азизам. то ки аз ин зулмат, то ки аз ин дасти террористи золими тоҷиккуши ватанфурӯш мавту халос биёбем. то худовандам гуфтагӣ аст, аз та ҳаракат аз мо баракат. то ту ҳаракат накунӣ, озодиро намебинӣ ҳамватанон. то ҳар якта дар вуҷудат ҳаракат накунед, яъне ки худтонро вуҷудан мардак нахел бедор накунед, ӯ байрақи тоҷикистонро гирифтан, тоҷикистон ба пеш, айб аст. вақте ҳам хел мегӯянд ки ман изо мекашам. кӯдаки тоҷика мебинӣ дар хунукӣ аҳволаш чӣ аҳвол аст, ӯ дар ҷо мегӯяд тоҷикистон ба пеш. куҷо ба пеш рава? кадом рава? ӯ навояндаи тоҷикистон дар кӯча, дар гарданаш тахтача, хеле яшик, пахтақанд фурӯхтиста, куҷо пеш рава? боқӣ зиндаву сарбаланду саломату хонобод бошед. то ҳафтаи оянда дар барномаи бидуни парда худое кунад ки мардуми моро, ҷавонои моро як ғайратча бедор кунанд, аммо обуна шаванд дар канали ман 1000 нафар шавад ки аз ӯ ҷамъия лайфи дигар сар битем. дигар гуфтиам гапо ништияк мешавад. чиликотонро ғам набошад ҳамватанои азизам. худованд чиликтон дар накунад, ҳама ҷотон дар кунад, чиликтон дар накунад. биҷиқиниш лайка падилид кунед, дар канали Ходими Халқам обуна шавен. дар уҷа наворҳои муқоисавӣ шароит ҳаёти иҷа ва ба ҳаёти тоҷикистон бештар наворҳои муқоисавӣ мебирояд. на танҳо давлати Полша, балки оянда агар бигем ки мебинем мардум чӣ қадар подписчико желани дидани ҳамин чизҳоро доранд, чӣ қадар бисёр мешавад, сафарҳо дар дигар давлатҳо мешавад. ҳамн давлатҳое ки чехия, бигем Латвия, Литва, ҳамн давлатҳое ки аз таҳти СССР, 'айнан бад баробари мо биромадагӣ ҳастанд ва имрӯз зиндагишон чӣ хел аст ва то ҳол
зиндагии мо чӣ аст ва чандта президентҳо уҷа алӣ шидан ва то имрӯза президенти мо яктааст. Баъд як барномаи дига ҳам ҳастанд, албатта ки иншоалло пурсидани мардум Тоҷикистон дар куҷо ҳаст ва президенти ӯ кӣ ҳаст. Албатта ин суроғҳо аз мардум, аз ҳамон минтақаҳои бигӯем ки аз ҳамон давлатҳое ки зери шӯравӣ буданд, аз ҳамон ҷоҳо бигӯем ки пурсон мекунем. Албатта президенташ якта аст, аз ҳама аввал то ҳозира ҳалли шидагӣ нест. Хоб, худо нигаҳбонтон ҳамватани азизам. Иншоалло фаромӯш накунед, канали мада силкаш дар ҳамҷа подкрепит мекунем, хеле шуруб қати сахтш мекунем, самарес қати нағалта дар ҳамиҷа места. Ягон мех қати малато қати мечикемш дар силкаша дар поёни ҳами дар комментҳо ҳам мебуроя гуфти ҳам гапа префаратор қати сахтш мекунем ки вообще нағалта дар ҳамиҷа дохил шавем дар канали Ходими Халқ. Худо нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо саломат сарбаланд хонобод бошед. Ташаккури азиз аз ҳаматон ки вақти қиматтонро сарф кардем дар ҳамиҷа шиштем ва гӯш кардем. Саломат бошед.